Ассалому алайкум дӯстон ва бародаро, хуш омадед ба канали Саид ТВ. Бародаро, лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. Дар навори имрӯзаи мо як сар ғуннуҷини шветӣ 50 бародаро. Мана бародаро, гусарачаи сметал. Ай сметал қамондагиаша бародаро, як сметалчаи ғуннуҷинак дорад. Мана хидишгоҳ бародаро, чоч-парӯш ҳама тараф 100% молай бародаро. Бародаро, мана як та зоидага як бор дандонашо бе стоп бе пауза як бор нишон мете. Мана бародаро, ду дандон кафондага, мана ду дандона бародаро молай. Мана чоч-пар гусалачаша нигоҳ. Пари гусалчаро бинед бародаро, чӣ хел фасона кард. Хичам ғуннуҷина як та навзоидага. Як бор бикаш, гашти гузорш як бор. Бинед бародаро, мана сина халташ бародаро. Бикаш. Гусалчаро бинед бародаро. Мана хидиш. ғуннуҷин нав як та зоидага. Баъд ҳозир бародаро сини ҳозира шайнами синае ки ҳозир бояд бижишан, хостем як сиёмка кунемша бародаро. ҳозир нав соат мумкин бошам 7 бародаро. чоч-пари мол, хадбаст, паҳми мол, сина халта ҳама тарафша бинед бародаро. сини хубам кардагай, хичам мол, баланди, паҳми як та зоидага. Мана молам моли беҳад хуба. чоч-пари мола бинед бародаро. Мана дистансияш бинед чӣ хел чочо хуб кардагай. Дар якум зоя бародаро. Мана як бор дига боло бикаша. баъд сина халти хубам кардагай дар якум зоя бародаро. мол ҳамин қимеша. чанд қибига ҳамин қибо. кама. Мана бародаро. поём каш. бикаш як бора ҷӯшида аҳливу осон ҷӯшиша нишон медиҳем. мана бародаро. мана бародаро, як бор гусалчаро як бор улум карда мегирад. баъд аҳливу осон ҷӯшиша нишон медиҳем бародаро. мана бародаро, улум карда шид як бор аҳлиша нишон медиҳем барои шумо бародаро. мана бародаро, давлени шир бародаро, осон ҷӯшиш ҳама тарафш 100%. мана молам моли беҳад хубай, ҳам аҳлай ҳам ёшай. хай як та зоидага бародаро. дар якум зоя ҳамин қимеша мол. мана меша биёр. мана бародаро, як бор хафси шира бинед. баъд чӣ хеле гуфта будем бародаро, ин мол хели моло ҳамаш қаймоқдор мешаванд. хафси шира бинед бародаро. иншалло ки мебаред фақат қаймоқ мехӯрем бародаро. як бор бикаша, баъд як бора нарху навошам мегем бародаро. мана чоч-пари хубе дора бародаро. дар якум зоя ҳамин қимеша моқ бародаро. бикашамз дароз бикашамз. мана бародаро, як борига сина халта, чоч-пар, паҳми мол ҳама тарафша бинед бародаро. мана хадбаст, гусалчаша бинед бародаро. ҳама тарафша бинед. мана гуфтиш. баъд мегзарем бародаро ба қисми асосии ҳамин мол бародаро, ба қисми нархномааш бародаро. баланд намемонед, 23 ва 24 намемонем ша 22,500 бародаро. 22,500 муомила дора, доставкарам дора бародаро. номерои мо 24 соат кор мекунад бародаро. 014 23 21 21 дар ин номеро бародаро ватсап имо ҳаст. метавонем ба дили пур занг бизанем бародаро.